Официально объявляю экономическую амнистию. Ijrokunandaи вазифаи президенти Qirg'iziston Sadir Japarov ro'zi 21 oktyabr e'lon dошт ки авфи иқтисодӣ эълон мекунад ва ба фасодкорон 30 рӯз муҳлат медиҳад ки тамоми маблағҳои ғорат кардаашонро ба давлат баргардонанд. Даю вам 30 дней. Я хочу, чтобы вы сами предоставили реальные сведения о имеющихся фактах. Все, что было нажито вами, я требую вернуть в государственную казну. Добровольно возместите каждую копейку, незаконно полученную от государства. Раскройте и представьте сведения о своих скрытых имуществах и капиталах. ёдрас мекунем ки Садир Жапаров фаъолияти сиёсии худро соли 2005 оғоз кардааст. дар моҳи марти соли 2005 ӯ вакили маҷлиси Қирғизистон даъвати 3 интихоб шуд ва ҷонибдори президент Боқиев буд ки соли 2010 барканор карда шуд. дар задухӯрдҳои байниқавмӣ дар шаҳри Ӯш ва Ҷалолобод ки каме пас аз сарнагун кардани Боқиев ба вуқӯъ пайваст, Жапаров ва шарикони ӯ аз рӯи изҳороти худ фаъолона ширкат варзиданд. онҳо кӯшиш карданд ки задухӯрдҳоро пешгирӣ кунанд. ба гуфтаи мухолифон, онҳо миллатгароёни қирғизро дастгирӣ карданд. дар интихоботҳои моҳи октябри соли 2010 ӯ дубора аз рӯйхати ҳизби Отажурд вакили маҷлиси Жогорку Кенеш интихоб гардид. тирамоҳи соли 2012 пас аз кӯшиши забти коҳи сафед аз ҷониби тазоҳургарон, ӯро бо ҳамроҳи Қамиҷбек Ташиев бо моддаи 295 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Қирғизистон ғасби иҷбории ҳокимият ё нигоҳ доштани иҷбории ҳокимият айбдор карданд. моҳи марти соли 2013 додгоҳи ноҳияи Первомайскии шаҳри Бишкек онҳоро айбдор донист ва ба 1 солу 6 моҳи зиндон маҳкум кард. аммо моҳи июни соли 2013 додгоҳи шаҳри Бишкек онҳоро сафед карда дар толори додгоҳ озод кард. соли 2013 ҳангоми тазоҳурот алайҳи Кумтор дар Қаракол эътирозгарон хостанд губернатори вилоят Эмилбек Каптагаевро ба гарав гиранд. дар кори мазкур ҳукумат Садир Жапаров ва Кубанучбек Қодировро ҳамчун ташкилкунанда айбдор намуд. пешвоёни эътироз боздошт шуданд, аммо Садир Жапаров ки даст доштани худро рад мекард, кишварро тарк кард. соли 2017 ҳангоми кӯшиши бозгашт ба Қирғизистон, ӯ дар марзи Қирғизистон ва Қазоқистон боздошт шуд. оиди парвандаи ба гаравгон гирифтани Эмилбек Каптагаев, ӯ ба 11 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. дар ҷараёни мавҷи эътирозҳо ки 6 октябри соли равон оғоз ёфт ва сабаби он норозигӣ аз натиҷаҳои интихоботи парлумонӣ буд, ҳамроҳ бо президенти собиқ Атамбоев ва чанд сиёсатмадори дигар аз боздоштгоҳи муваққатӣ озод карда шуданд. таҳририяти хабарҳо ба рӯзноманигори қирғиз Перизат Қирғизбоева муроҷиат кард то дар бораи онче ки имрӯз дар Қирғизистон рух медиҳад шарҳ диҳад. Садир Жапаров ва дастаи ӯ ҳоло бо ҳар роҳ кӯшиш мекунанд ки умед ва эътимодиро ки кланҳои мухталифи назоратшаванда ва нерӯҳои сиёсии Қирғизистон бо ӯ зоҳир карданд, сафед кунанд. инчунин ӯ низ ният дорад мансабашро супорад ва ба интихоботи президентии моҳи январ иштирок варзад. вобаста ба ин дар кишвар кор дар соҳаи мубориза бо коррупсия хеле фаъол гардидааст. чанде пеш Жапаров барои пур кардани буҷаи ғоратшудаи кишвар ба афроди мансабдор ва тароҷгарон авф эълон кард. дар ин замина ҳабси пурсару садои баъзе шахсиятҳои маъруф сурат гирифт. дар мавриди сиёсати хориҷӣ маҳз дар робита бо Русия, Садир Жапаров ваъда дод ки роҳи қонунии тарафдори Русияро нигоҳ медорад. чанде қабл роҳбари вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон Руслан Казакбаев таъкид кард ки муносибатҳои стратегӣ ба ягон вазъи сиёсии Қирғизистон ё аз баргузоршавии чорабиниҳои сиёсӣ дар Қирғизистон ва ё Русия набояд вобаста бошанд. ва нахустин сафари хориҷии иҷрокунандаи вазифаи президент ва сарвазири Ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров ба Москва хоҳад шуд. бинобар ин ҳеҷ асосе барои гуфтани вазъ дар кишвар дар сиёсати хориҷӣ тағйир ёфтааст намемонад. 1850-жылдар болсо керек, ошондон бери карай биз Россия менен биргелешип биздин иштеп келатат.